хонаи майда ки хушрӯи камрасходакай, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозирай ҳамро мо ҳисоб кардагем. Дар 435 дона минус мешавад, дар тирезавод 456 дона минус мешавад. салому алайкум подписчикҳо, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад. яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозирай ҳамро мо ҳисоб кардагем аз нол то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. ин як бор сурати ҳамо хонаро бинен. чӣ хеле ки диден ҳамун сурата, ин ҳамин хонаро мо полни расходша буровардагем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор дидем бародаро, анами проектуш хонаи майда ки хушрӯи камрасходакай. анами проекте ки дидесем мо амира полни расходша буровардагем, бо семен блок ва бо ғишти пухтаам буровардагем. агар фуратона ғишти пухташам ҳисоб мекунем, асос ба семен блок мо расходша буровардагем. чиқи десем хона 11-20 дар 8-20 проекти хонаи майдакай, 4 ҳуҷрагай, ягон условияи кухни баня надорад. фақат хона якта калидорай. дари главния, дари главни медои ду тарафа хона мешавад. якта ина хонаи нишаст, якта ина тарафа хона мешавад. ана хонае ки дидесен меҳмонхонаи, дута меҳмонхонаи. шумо метавонед дар ошона ай бар монед ё ай қафо монед, фарқ надорад. сураташ хонаи занона мешавад, таш мардона мешавад барои меҳмон қабулкунӣ. чӣ хел десен ҳама размерош ҳаста. ина калидор 4-3-6. анаи хонаҳо дута хонае ки ду барушта ҳастай 4-3. анаи меҳмонхонаҳо 5-3. размерои беҳтаринай хонаи хушрӯай майдакай. анамира мо полни расход ҳозир гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. ҳозир расходи фундаментша гап мезанем бародаро. расходи фундамент, общи ҳамин фундамент 59,8 пагонметрай. расходи фундамент дар 59,8 пагонметр 70-40. ана семент 60 халта рафтагай 43 сомонӣ. сементи 500-аки моҳир тоҷикистон 2580 сомон. арматур 40 дона барои армирод кардан. арматури 14-акай 20 сомонай 800 сомон мешавад. шебен 1 камаз 600 сомон. қум 1 камаз 300 сомон. санг 2 камаз 400 сомӣ 800 сомон. сим 5 килограмм 15 сомӣ 75 сомон. устопули бародаро 1 пагон метрамура 30 сомонӣ мерезанд 1794 сомон. анами чеки чи маҳсулоте ки ма гуфтам бародаро ҳамаш фақат барои фундамент, расходи фундамент. общи расходи фундамент 6949 сомон фақат дар фундамент хона расход шудагиай. ана ҳозир бо расходи стенаша гап мезанем. бо семент блок, расходи стена бо семент блок 0,5 ряда 2,70 баландӣ бароштагиай. яъне 0,5 азда 0,5 ряд, яъне як семент блок 2,70 баландӣ. яъне барои чи як семент блок? барои он ки айдрун бо як рад ғишти пухта мешавад ай даруни хона. барои ҳамун мо як рада семент блок ҳисоб кардагем. як семент блок, семент блок 1800 дона меравад. семент блоки душанбе ҳисоб кардем бародаро. беҳтарин семент блокай дастафкаш қати 420 любой ҷо мебаранд. семент блоки сафедай, семент блокае ки мисол кабутан аё фарқ доранд. мисоли семент блоки мо ҳисоб кардагем иёра мепазонанд ба қувватан 420 7560 сомон мешавад. семент 30 халта меравад 43 сомони ҳамун сементи 500 1290 сомон.
тол 2 рулон меравад 70 сомонӣ 140 сомон. Сетка 2 рулон барои связка кардан 200 сомӣ 400 сомон. қум 1 камаз 300 сомон. устопули бародаро 1 блока 1 ғишта 120 дирҳамӣ мечинанд. 2160 сомон пули устопули мешавад фақат дар стена. общи расходи стена бародаро 11850 сомон дар стенаи ҳамун хона расход мешавад. ана мо расходи кришаша гап мезанем бародаро. расходи кришаи простой мо ҳисоб кардагем, яъне ҳарфи а, кришаи ҳарфи а ҳисоб кардагем, простой 3 шифр. расходи криша дар хонаи 11-20 дар 8-20 3 шифр, яъне ай и параи хона 3 шифр, а у параи хона 3 шифр. раст ҳарфи а тамом. тахта дастак страпила 6 метра 0,50 баруш 15 40 дона меравад 100 сомӣ 4000 сомон. на тахтаи 4 бародаро 100 дона меравад 6 метра 0,25 баруш 10 30 сомонӣ 3000 сомон. тахтаи стойкаи криша бародаро, яъне боло 6 метра 0 сараковка баруш 15 30 дона меравад 87 сомонӣ 2610 сомон. рекаи шифр бародаро 6 метра 5 30 дона меравад 30 сомонӣ 900 сомон мешавад. ана шифри тоҷикистон мо ҳисоб кардем, беҳтарин шифрае дар тоҷикистон 72 дона меравад 50 сомонӣ 3600 сомон. ана мех бародаро 15 килограмм меравад общи дар ҳамун криша 10 сомӣ 150 сомон. устопули бародаро як шифри ҳамун хонара 25 сомонӣ мезананд 1800 сомон пули устопули ҳамун криша мешавад. общи расходи ҳамин кришаи ҳамун хона 16600 сомон дар ҳамун хона расход шудагиай. навзи мо ғишти пухташа ҳисоб мекунем. мисол аз даруни ҳамун сменблок як ғишти пухта мешавад барои хона, мисол беҳтарин ва гарм шидан. амура мо буровардагем. ана ғишти пухта 0,05 риал, яъне як ғишти пухта ҳисоб кардагем. баландиш ҳам 2,70. общи 8395 дона ғишти пухта ҳисоб кардагем. ана инҷа озбо минуси дару тирезаҳо мешавад. минуси дар 5 дар 87 дона меравад як дарда 435 дона дар даро минус мешавад. тиреза 6 та тирезаи 76 донаи минус мешавад. 456 дона дар тиреза минус мешавад. ане дар дар 435 дона минус мешавад, дар тирезаҳо 456 дона минус мешавад. общи 7504 дона ғишти пухта меравад ай даруни сменблок. ана мо общи ҳамин расходи хонара ҳисоб кардем бародаро. 34859 сомон фақат дар рамкаи ҳамин хона расход мешавад. ана бо рубли русӣ 248990 рубл расход мешавад, яъне курс 140 сомон. бо доллар бародаро, бо курси доллар 3593 доллар расход мешавад, курс 970 доллар сомонӣ 100 долларуш. намияи мисол расходи ҳами хона общи хонаи кам расходакай метавонен ҳами хона бисозенене беҳтарин хонае. мо касоне ки ин проект маъқулай, номраи WhatsApp дар описани видео мешавад. нависем бо гап мезанем. намияи бародаро видеои имрӯзамон дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед. дар оянда видеоҳои беҳтарин пешкаштон мегардад. хай то видеои оянда. агар видеои мо ба шумо маъқул боша, ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро, касоне ки подписатсия накардагиянд. дар канал подписатсия кунед, лайк монед, аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. хай
то видеои оянда.